дар охирин рӯзи мусобиқаи байналмилалии ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба мушзанӣ рақобатҳои финалӣ баргузор шуда соҳибони ҷом муайян гардиданд. аз ҷумла ба финали вазни то 48 килограмм мирзоев усмонҷон ва ерматов умарқул баромаданд. тибқи риволи маъмул дар вазнҳои сабук рақобатҳо чусту чолок ва ҷолибу диданӣ баргузор мешаванд ва пас аз анҷоми се даври нерӯсанҷӣ варзишгари тоҷик мирзоев усмонҷон тавонист бо ҳисоби 4-1 рақибаш аз узбекистонро шикаст дода соҳиби медали тилло ва ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон гардад. дар вазни то 54 килограмм зинаҳои сеюми ифтихорӣ насиби исанов аз тоҷикистон ва бобур тухтаев аз узбекистон шуда дар рақобатҳои ниҳоӣ эмомалӣ раҳмон ва муҳаммадалӣ ҳасанов бо ҳам нерӯ санҷиданду медали тиллои ин вазн ба ҳасанов муҳаммадалӣ муштзан аз вилояти суғд ихтисос ёфт. нерӯсанҷии ниҳоӣ вазни то 57 килограмм низ ҷолибу диданӣ сурат гирифта ду варзишгари суғдӣ тӯли се давр бо ҳам нерӯсанҷии шадид анҷом доданд. ҳарду ҷониб ҳам зарбаҳои қавӣ дошта дар майдон фаъолона муштзанӣ мекарданд. аз ҷараёни дидор интизор мерафт ки дар ин бохӯрӣ накдаун ё нокауте сурат бигирад ва ниҳоятан дар сонияҳои охири нерӯсанҷӣ хусравхон раҳимов тавонист искандарбек рустамовро ба нокаут фиристад. ҳамин тавр ғолиби ин вазн соҳиби ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон хусравхон раҳимов гардид. дар вазни то 60 килограмм бошад медалҳои биринҷӣ ба варзишгарон асланбек азимов ва абдулло шарипов ихтисос ёфта барои ҷоми президенти тоҷикистон абубакр муродзода ва абдураҳим ёқубов нерӯ санҷиданду зинаи аввал насиби абдураҳим ёқубов гардид. ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар вазни 66 килограмм ба ҷумҳурии узбекистон рафт, зеро дар рақобати ниҳоӣ ин вазн ду варзишгари ҳамин кишвар абдулқодиров уткурбек ва латипов сулаймон бо ҳам қувва озмуданд. дар ин нерӯсанҷӣ аз оғоз сулаймон латипов зарбаҳои ҳадафрастар дошта пеш аз муҳлати анҷоми нерӯсанҷӣ ҳарифашро шикаст дод. ин нерӯсанҷиро мансур муҳиддинов доварии дараҷаи олимпӣ аз тоҷикистон идора мекард ва пас аз як накдаун вохӯриро мутаваққиф карда пирӯзӣ ва медали тиллои мусобиқаро дар ин вазн насиби сулаймон латипов донист. дар зинаи дуюм уткурбек абдулқодиров ҷой гирифта медалҳои биринҷии мусобиқа насиби ду варзишгари тоҷик аҳадов расул ва ҳикматов шоҳин гардид. финали вазни то 74 килограмм низ мавриди интизори мухлисон буд, зеро дар он абдумалик болтаев муштзани умедбахши тоҷик бо ашурбек ҷиянов андари майдони рақобат шуданд. абдумалик дар даврҳои гузашта ҳарифонашро пеш аз муҳлат ба нокаут фиристода буд ва интизор мерафт ин бор низ ҳарифашро пеш аз муҳлат шикаст диҳад. абдумалик дар ҳамон пайти аввали нерӯсанҷӣ чанд маврид зарбаҳои шадид ба ҳариф зада ӯро ба накдаун ҳам фиристод ва бинобар ин мураббиёни ашурбек пас аз пайти аввал рақобатро мутаваққиф карданду ҷом дар ин вазн насиби абдумалик болтаев гардид. дар вазни 80 килограмм ба финал ду шаҳбоз андари майдони рақобат шуданд. шаҳбоз негматуллаев ва шаҳбоз ҳаитов буданд ки се давре пурра бо ҳам нерӯ санҷиданд. ду ҷониб нерӯсанҷии фаъол дошта шаҳбоз ҳаитов ҳам дар баробари иштирокчии бозии олимпӣ муқовимати шадид нишон дод. дар ниҳоят бошад шаҳбоз негматуллаев буд ки бо ҳисоби 3-2 дастболо шуда соҳиби ҷоми президент дар вазни 80 килограмм шуд. дар вазни 86 килограмм ду варзишгари тоҷикистон наврӯз ҷафоев ва парвиз каримов барои зинаи якуми ифтихории ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба майдон баромаданд. ин рақобат ҳам диданӣ буд ва ду ҷониб зарбаҳои ҳадафраст низ доштанд. бинобар ҳамин дар натиҷагирӣ аз муҳорибаи онҳо низ баҳсҳое сурат гирифт. пас аз чанд муддат баҳсу мунозираҳо ниҳоятан наврӯз ҷафоев ғолиб дониста шуда медали нуқра насиби каримов парвиз шуд. яке дигар аз варзишгароне ки аз даври аввали мусобиқа аз худ маҳорати хуб нишон медод бобур юлдошев аз узбекистон буд ки тавоно то ба финали вазни то 92 килограмм баромад. дар финали ин вазн бо насим шарипов аз тоҷикистон нерӯ санҷида онҳо низ се пайтро пурра пушти сар карданд. дар ҳар сурат андаке ҳам бошад зарбаҳои бобур ҳадафрастар буда дар охири нерӯсанҷӣ як бор насимро ба накдаун ҳам фиристод. бинобар ҳамин бобур юлдошев дуюмин варзишгари узбекистон шуд ки ҷоми президенти тоҷикистонро соҳиб мегардад. дар вазни аз ҳама сангин бошад асадбек манонов дар зинаи сеюми ифтихорӣ қарор гирифта муҳаммад аброриддинов ба медали нуқра даст ёфту ғолиби вазни мутлақ ва ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон насиби варзишгари бо таҷриба ва номдори тоҷик ҷаҳон қурбонов гардид.
ҳамин тавр дар якумин ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба муштзанӣ аз 13 вазн дар 11 тояш варзишгарони тоҷик соҳиби ҷом гардида танҳо 2 ҷом дар ин мусобиқаи байналмилалӣ ба варзишгарони кишвари ӯзбекистон ихтисос ёфт, вале натиҷаи ниҳоӣ он аст ки дар ҳар сурат ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар 11 вазн дар тоҷикистон боқӣ монд.